устод, дуюм савол ҳамин дар бораи ҳақиқат. Дар духтар як гӯспанд, дар писар ду гӯспанд. Вале ҳозир бародари ман ки писардор шуд, дар хона як забти чорво кардан гов. Агар ки мешуд ки ҳамонро фурӯшанду ба ҷояш ду-се гӯспанд мешуд харида. Аммо гови ҳамхали ғуноҷиндак бен гов ҳамхали забт кардан. Чӣ мешавад устод? Як тайга бор дар гардани вай қарз аст ё ки гов масъалаи ихтилофӣ аст. Аслан пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои ғулом ду шот, шатани ду гӯсфанд, барои ҷариятун, барои ҷорият, барои духтарча як гӯсфанд гуфтанд. насси сареҳ фақат дар бораи гӯсфанд омадагааст дар масъалаи ақиқа. лекин агар рафту ду гов ё ду шутур кушанд, ҷои гӯсфандро мегирад ё не, хилоф аст. беҳтараш яъне ду гӯсфанд куштан дар кор. бале пули як гӯсоло шояд 5 та гӯсфанд тиёд. говҳо ҳар хел мешад, ҷуссааш калонтар мешад, гӯшташ бисёртар мешад. Мешад ба пули як гов ё буқа ду гӯсфанд то 5 то 10 гӯсфандам гирифтан мумкин. лекин унҷо эътибор хун аст бародар, эътибор вазну кило нест. яъне ду хун баровардан дар кор барои писар, барои духтар як. барои он ки аслан дар шариат марду зан баробар нест. хурсандӣ ба духтар камтар мешавад. аҳкоми шариат мо дар пахши мустақими 62 ба фикрам ё 60 то 62 амин барномаҳо ҳамаш барои аҳкоми занҳо буд. баъзе ҷойҳое ки шариат байни зану мард ҷудо кард аҳкомиша. Масалан занҳо имоматӣ намекунад, аз занҳо имом намешад, аз занҳо хатиби ҷумъа намешад. бинобар ин баъзе корҳое ки хоси мардҳо ҳаст, на ба занҳо тааллуқ надорад. баъзе корҳое ки хоси занҳо ҳаст, ба мардҳо тааллуқ надорад. бинобар ин дар ақиқа ҳам барои духтарча як гӯсфанд, барои писарбача ду гӯсфанд қурбониро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам машрӯъ карданд. агар ин ҳозир гово кушта шудан ино, бале хай якти дига гӯсфанд мекушанд, қимматтар меғалтад. кан шароит пайдо кардан як гӯсфанд барои писарбача, барои он духтар бо алоҳида як гӯсфанд. ҳазор ҳамад думулло.